نه اینستا королевай ман чо кади сози хубӣ биёя оғӯшит бигирам нima ҷер бира исипчики баҳридӣ нагҷо ёфти бо чи времена охи беремена ҳомила не биғиз биё танҷон бигидад ҳамин вақти кризис кӯдак ягон сафеда да калаи ман назанам ба наган ки сиё сафед гумад ма ягҷо медонам ки да вақти пиёни биғиз мешаяй Tu medoni nemide palasay ra. Ma raftum ma kodum. Be merem denka mekine. Бля хоз бубрам денка кинам. Бу ягон гурдои сиёҳиро мебинам меган ани худак ҳамин сиёҳ. Бля кошки сафед мешидам. Хая бор паднимиш каму. Кудаги ҷои калаи ма бу қафм гардан. Ай почаша қафиди. Бе о чай дургу занаги бачаи ман нест. Бачаи ман мебудоли ота мегу. Одам майдакишон гудак. Алиса пайши пажалиста. Одам айгардан поён ҳомиладор пешакӣ мегӯм ки кӯдакура пеш треза гум кине ки ягон таш саракӣ нарава плюс 18 рафтем намеша ма ягон шапкаи сафед пӯшум ба бикунам ман сиёҳам намебинам дар ҷо кадесам ба шумо уже дикасен намедонам бела султон ман тра гуфтам ки оли наё хулоса ба навбат бидроини хеле тезпарак ниравои оқиёй морам удамем ман номитра намедонам чай не ки бидон ки ма чанд қашкагеса ма салдат парак мекунам ба гиря накун мешава ҷови тизиқ наша ма медром ба ту бидро ма мебинам шава чӣ хелия чӣ хел неста безе боша надро меша биё шумбунбас касе меня кайф бе якун шумбас кунем шумбас биё шуспри биё бридум султонҷон биё ма будром ма даги ҷоиш бикунем тунам мегум биё илтимос да ма будром якун ох биё ма будром ман хел мехам шуха мекунем биё ма будром ма пишти дар гӯш мекунем зуруд нараси и лайк намонд شب و شب دا تیارم باری خود باری یارم باری نمی دیارم باری ملت